جاهگیرزاده سعدی سنگ مراد را برای صحنه میخوانیم و سخن افتتاحی سخن اول به این شخصیت داده می شود. خوش آمدید. форуми мазкур дар баланд бардоштани малакаҳои соҳибкории ҷавонон, таҳқиқи масъалаҳои иқтисодии рақамӣ, таҳкими муколама ва ҳамкориҳои минбаъда миёни мақомоти давлатӣ ва бахши хусусӣ, инчунин тақвият бахштани ҳисси худшиносию ватандӯстии ҷавонон мусоидат менамояд. форуми соҳибкории G5 ин чорабинӣ мебошад, ки ҳадафи он пешниҳод намудани намуна ва таҷрибаи воқеии таъсис ва пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ аз идея то татбиқи амали он мебошад. Дар форуми имрӯзаи мо шоҳиди дастовардҳои 4 нафар соҳибкорони ҷавони тоҷик ва 1 нафар соҳибкор аз ҷумҳурии дӯсту ҳамсояи Ӯзбекистон хоҳем гардид.